Яке Искандари давру замон аст, дигар дар ҳасрати як бурда нон аст. Яке шоҳӣ кунад мисли Сулаймон, дигар талбанда монанди гадоён. Якеро молу сарват беҳисоб аст, дигар аз гушнагӣ дар изтироб аст. Яке дар ғафлату кайфи хоб аст, дигар дар меҳнату ранҷу азоб аст. Заноне аз пайи андеша гашта, заноне фосиқу фоҳиша гашта. Зане андар фироқи шавҳараш сӯхт, зани номуси худ бо мол бифрӯхт. Якеро қайлаву сеху кабоб аст, дигар бо ними нону қулти об аст. Яке беранҷу меҳнат мисли шоҳ аст, дигар ҳам ранҷ буд, ҳам хоки роҳ аст. Яке зар баҳри хоб бо Гулрухон дод, дигар аз гушнагӣ дар роҳ ҷон дод. Хазинаи маърифат аз Шӯравӣ.